ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубе назрин духтаро, модаро, аббаҳо, хоҳаро, ҳамихе мағозаи Аминашоб омадем грандиозни аксия кардаган 1500 духтаро материалои бархатои королевски алманали тоза дубайскира духтаро 1500 сомон будагиай ҳозир скидка кати 1200 сомон ручная работа духтаро даиҷа вибр беҳади бад бисёрай ма рақамҳои савдогарам мемонам маълумоти бештарони аз худашон мегирен нигоҳ кунед чӣ қадar хушрӯя духтаро корои дастишкати алманалои тоза аҷоиб фасон качество бомба духтаро дидесан ай бардови то анами серира 1500 сомон нархи пешнам даги нархи ҳозира 1200 сомон шудаги аксия кати духтарако ино доставка дора нашуди доставка метавонен дар ватсапи рӯи экран буда нависен духтарако вариантои материалои қиматии тӯйпӯшаки беҳад фасон тоза бори Дубай духтаро на Гуанжу на Узбекистон на ягон ҷои дигар нигоҳ кунед духтаро арганзоҳои фасоне ки дар ҳама ҷо 2500 сомонай дар ин мағоза 1800 сомон ина расветкаш духтаро касе дастсоветош нофаҳмо ё ки хеле хушрӯ омада гирес дар видео бо ватсапи савдогар дар нависин адели ивай мегирен дания мегирен ва сурати адели мепартоянтон духтаро ин материал ба хелон ки шинохтен 4500 материал ҳозир 3000 сомон гуфтед металликои оригинал алманали тоза духтаро 3000 сомон баъд ни вариантои шифон комбахт меша шифони чӣ хеле гуфте нафаҳмидам шифон комбахти металлики духтаро аҷоибот вариант глои новинка ия чанд гуфтен 3500 сомони духтаро ини вариант чабинен чӣ хеле хушрӯ арусаки ирам ҳамчунин шифон комбахтои металлик дубайски духтаро иш чанд 1800 сомон духтаро ба хел духтарако ин материала фасони шабинем металликои оригинали бори Дубай качество бомба духтаро материалакое ки як умр мепӯшен ай мода намеравад хушрӯгишона бинен мана нархи пешина 3800 сомон нархи ҳозира скидка кати 3000 сомон диден духтаро регали тоза заводской эмблема иёш чанди апа 1800 ишам 1800 да 1800 духтаро бо ин иду тацвет дора ҳар ду цветакош хушрӯак металликан духтарако ё чанди будан ин дутага 3000 сомон иш чи 3000 сомон духтаро диден аҷоибот хушрӯ ба духтарако итальянски комбахтое ки бе чихол мепӯшен амбреяй бо ҳам оранҷеви ва сиёҳ ва оранҷи тёмни ва пасти баланд дора хулоса занҷирак ия чанд гуфте нафар 2500 сомон и варианташ иёш чи то охира 2500 ё ки фақат итальянски 2500 духтарако то ай иҷа саркадаги то инимҷара 2500 сомон ай духтаро нигоҳ кунед чӣ хушрӯ ай пушташ духтаро аллакай 1300 сомон мешавад ина 600 баргои зинда дорад баъд киртои фараҳноз аст нигоҳ кунед чӣ хушрӯакан аҷоибот 2000 сомон 2000 сомон духтаро куртои фараҳноз арганзои алманали тоза духтаро нигоҳ кунед салонгои заводской дора аҷоибот хушрӯ касе да доставка дар кора рақамҳои савдогар дар экран маълумоти бештаро низ аз худшон мегирен духтарако итальянски анамахали материалои қиматии фасон бор нав омадай бо ҷошда аксия сар додаган иёра ай наздик бин аҷоиботай бо рақамҳои савдогар дар нависин адени сурат непарте фақат анами 6 варианти неми аввала бигем нархи пешнашон 4000 сомон нархи ҳозира 3500 сомон аксия қатӣ ина духтарако бо киртаи фарзонаи хуршед ирам аҷоибот хушрӯ лавдоман дубайски тоза материалш алманал 2500 сомон нархи пешинаи ҳами қатора нархи ҳозира 2000 сомонай духтарако и варианта фасони шабинен алманали тоза духтарако бор нав омадагиай размеротон ҳастай размерои 40 то 48 мешавад нархи пешина 1500 сомон нархи ҳозира боша духтаро 1400 сомон осина кушаден тур дора ина бо ранги сурхи анорӣ ҳам бардои ҳам анорӣ ино амбреяй духтаро поёнакошона диден чӣ парпаракои хушрӯ дора ини манекена нишонтием манекен беҳад ранги модел хушрӯ истодагиай диден 1400 сомон духтаро нашоти доставка метавонед дар ватсапшон нависен духтарако як варианти фасони дигар ҳама корои дастӣ материалаш алманали тоза балхай духтарако бинед чӣ корои дастӣ хушрӯ дора ҳамашон духтаро меҳнат кардагиай нархи ино 1500 гуфтем
1500 сомон бо арзон мешад. 1300. 1300 сомон мешад духтаро. Нархи пешина 1500 сомон ҳозир бошад духтаро 1300 сомон. И ҳам хел кушода кай поёнаш хали раст кушони мешавада карочи барош вай дорад. Шифонои тоза дорад. Баъд ранги бардови дорад. Биёр инҷа. Ранги бардови дорад. Ҳозир нишон метим. Дар инҷа духтаро шарф румоларо дидаисадаин. Шарф румоло нист фурӯшай. Ба кадомеш махлула бо метонед скриншот карда дар рақамои савдогар парти ин бинед духтаро. Ҳама пешака украшен кадаги ранги бардови ҳам дорад. Остинакошо манжет кадаги. Духтарако варианти спортивни бархтои королевский пуштакош надиден чӣ базебай тугма дорад. Ё духтарако тугмо пай тугмоошона фақат вай нестай. Мақсад ки кушода намешавад. Не пешбой варианта нишон метим. Фақат якта ранги коричневий, яки размер дора 1200 сомон. Нархи пешна 1500 сомон, нархи ҳозира 1200 сомон. Духтарако киртаи апаи Сабринаи Назримон нигоҳ кунед чӣ хушрӯ дар бархати королевский. Аҷоибот хушрӯвак. Аи духтаро ранги сабзи салативи ҳастай. Закия анаи духтаро бо бардови дорем бо ранги сиёҳ ҳастай. Нархи иш чанд буда па? 1200 сомона ишам духтаро. 1200 нархи пешна 1100 кардаган духтарако. Духтарако айни халатои вариантои оригиналш ай ҳама чи дуюмсорт ҳаст духтаро. И варианти дуюмсортиш нестай. Ду намуд балх дорад нигоҳ кунед. Сиёҳ дорад бо айни хали бархати королевский асосии худаш бирӯзови. Ай чанд рангай 1200 гуфтена? Бо арзон. Бо арзон меша каси серия мехаре. Ё оптови ҳам дорад духтаро нигоҳ кунед. Кабут темно-симни дорад, ана фуксин дорад, бардови дорад. Хай чанд расветка дига дорад. Сиёҳ ҳам дорад духтарако. Метонед дар WhatsApp-шон нависен аделни сурат мепартоям бо. Духтарако бисёриётон ҳамин моделҳоро мепурсиден. Ина мувофиқи талаби шумо навор кардем бархати королевский ва ласои оригинали дубайский 1100 сомон нархошонай духтарако. Недиден чӣ хушрӯвакай. Аҷоибот фасон размеру ҳаст метонен дар омада заказ кунед WhatsApp-шон. Духтарако ма шумода бо як видеочаи хушрӯвак мекунам дар байни ҳамин видео ба филм хеле фарқияти калон мекуна. Оригинал регалай духтаро ма шумода як бор пачка кати нишон тиём диден. Оригинал 650 сомон духтаро. Баъд серанга омадаги цветои мобайнош набинен чӣ хеле необычни. Оригинали тоза хеле гуфтивай гапо дар любой ҷо баре маълум меша 1200 сомон. Ай дигар амбреё, ай дигар бархатои королевский фарқияти калон дорад. Беҳад хушрӯ 1200 сомон. Баъд духтарон иҷода хеле вариантои фасони кирто ҳастай. Иҷода нарх наво ҳар хелай. Ман хеле обзор мекунам. Шумо метонен скриншот карда дар рақамои савдогар партоен маълумоти бештарро низ айхчон гиред. Духтарон нигоҳ кунед авай органзои оригинал ҳастай. Сангошона бид чӣ фасона. Апа и чандай? Ни органзо. Мани росима аднатони ви хеле бласодесек мана. Сангой кабуду. 1800 сомон духтаро. Иё ипека напа ҳама хело. Жакарда ё? Не, иё гуфти я жакарда. Иё жакарда мегӯянд. Духтаро бисёри органза кати мешунасанд, наҷа жакарда гуфтан. Иёш ипека, ҳа? Ипека чанди? 900 сомон духтаро диден. Наҷа хайви бикалонай. Пахтаги бдай духтаро бори Дубайай. Ина кадомеш махлай марҳамат скриншот карда дар рақамои савдогар партен. И двойкотан чанди апа? Бибинед 600 сомон духтаро ни двойкошин юбка кати спортивкаш бигем ба даҷа варианти куртко ҳам ҳаста. Куртко чанди ай бе? 700 сомон духтаро ё турецкиян. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯвакан. Мана. Осиндорш 1200 сомони духтаро. 1200 1200 нарх пешна нарх ҳозир 1100 сомон. Ина короткий вариант буда. Короткиш чи апа? Инҷа корот 500 сомон. Баъд духтарако ни хали жемпиракои необычни баъзеё балеро типа балеро меган короткий мешавад. Ҳамқа хушрӯвакан 500 сомон турецкия. нигоҳ кунед падна мете ягон чи намеша расветкош катияҷа духтаро. Мана расветкоша нишон метиём. Метонен дар омада заказ кунен. Диден чӣ цветакош хушрӯвакай. Бо даҷа духтарако бо вай доран жемпирои чанд ранга доран. И чанд ранго чандай? Чанд рангаҳо? 700 сомон духтаро. Ай чанд модель будай бо арзон мекунан. Хулоса дар пушташ двойка ҳам бад. Ба духтарако не жемпирако бидин чӣ хеле необычни размерашон ҳастай. Яра 500 гуфтена? 500 сомон. Тагиш чи апа? Ҳамаш 500. Таги тагшам 500. Ина духтаро ё дубайс турецкиян духтаро. Ан мара чапа кардем. 1200 сомоно? 1100 сомон духтарако.
1000 сомон мешиде духтаро. Хай бад аҷа бо вибр бисёр ин халато нишон метим. Бё нишон тен апаҷон. Айё чанд расветка ҳаста? Ё турки тозан духтаро. Сангошона бирен чихе хушрувакай. Заводской ё чанд япа? 600 сомон. Ин амат расветкоша нишон метим. Апаҷон ҳаму тигр остин шабур нишон темай наздик. И хеле и 600 сомон а? Даст будагишон 600 сомон буде. Духтарако и варианта хушругуша биден. Иёра халат меган. Ака халат гуфта дар хона фақат пӯшида намесим. Бозоравак мегем, кӯчагардак мегем. Ҳатто баъзе меҳмониҳое ки дар байни хонавода мегзара пӯшида метонен. 600 сомон турецки духтаро остинакошона биден. Чихе хушрувакай. Короче то поёна тугмаю кнопка ҳоз бибинем. Тугма кати буде духтаро. Апа ис мегзарем. Зэр шумо ай наздига бор нишон тим чанд модел духтаро ма шумо да моделоша нишон мечем биненда ин духтаро ин модел дора ҳама я паҷон 600 сомони я ин духтаро крутагиш ам ҳаста халатиш ам ҳаст 600 сомон духтаро диде ранги сиёҳ ам доштай ин обычный хада иҷа ин чӣ бошад ин хел нишон чие магарам ин жемпири пача ин жемпир чанда я падароз 700 сомон духтарако диден чихе хушрака гарма какай ина варианти бони хели кирташ будай ям 600 сомон опа ани платьяи кардиган будай кардигани сабз чанда япа 900 сомон ани тигро чанда япа ё двойка на 800 сомон духтароз мая намуд спортивни шай пеш нишон додам бори нав будай баракошон разрез дора 800 сомон ёрам бори беҳадка числаш хушурай ин гуччо чи 600 сомон духтаро бани хеле халатако мепурсин да иҷа будай духтаро халачко як бор ман суроғара фаҳмонам духтаро дар охири барнома суроға мегем акун аз тарафи тилобозор духтаро 8 дарвоза 2 ошёна мир тикан мағозаи амирашоб буд аминашоб духтаро инстаграмам дора касе дар ютуб канали мо гӯш карда истодааст ваям доран инстаграм дора аминашоб ҳастай духтарако магазини 22 ҳай аз тарафи тилобозора 8 дарвоза 2 ошона мир тикан духтарако шарф румолои фурӯшӣ низ доранд ин дуйкачора бор нишон тема ё чанд япа 400 сомон духтарако турецки ин сангакои хушрувак задагиай скромни сиёҳам дошта духтарако на дароз буда на калта брюкакошон клиёшай духтарако як бор обуфора айдур нишон диден чӣ қадар ҳамин қадар диде бо ҳамин қайдига ин зиёд ҳастай размери 36 то 40 доре на то 40 дорен и духтаро нархи обуфора мегум ҳайрон нашавед барои ки духтаро и обуфо мувофиқи медесена почара дарман намекуна ягон чӣ намешавед 900 сомон духтаро диден ина духтаро 900 сомон ҳамаш санг дорад ина духтаро хушрима 900 сомони обуфои гуфтивай гапо ки качествени ҳам якташа мепӯшид 13 сол умр дорад ҳам хе хушрувак диден аҷоибот духтарако шумо да борои бренди дар кора ина духтаро 600 сомон кашлёк обуфом ҳастай бо ватсап шумо нависен аделин хати шумо гап мезананд и вариантҳои хушрӯшай духтаро ё борои дубаяй занҷира киштурундай духтаро расветкош ҳастай остин имрӯз 500 сомон духтаро хай ба гуфтаи гапои ҳозира бренд охем ака хоҳем ки гуфтивай гапо я барбара бисӯзоне обязательно ай кашлёко харидорӣ мекунем духтаро диден ин видеои имрӯзаи мо духтаро мисли як филми ҳомиён шуд қариб 5 қисм нигоҳ кунед чихе хушрӯни обычни ира мегирен акбат киртоҳои брендира мепӯшен кашлёкои фасонам мекунен мезанен мерен туй иш бо амбрей будай дуранга духтаро 500 сомонӣ хай бадаҷа обуфои вай ҳастай туй пӯшак нигоҳ кунед чихе хушрӯ ҳамаш ина шарфу румолошон абзор мекунам нархошон ай рақамҳои савдогар бипурсен